салом, хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи ҷумъа 6 март ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. дар шаҳри Истамбули Туркия шаби 5 ба 6 март Умарали Қувватов, раҳбари созмони гурӯҳи 24 кушта шуд. ин ҳодиса дар минтақаи Фотеҳи Истамбул ба ҳангоме рӯй додааст, ки Қувватов ва ҳамсару фарзандонашон дар меҳмонии як ҳамватанашон буданд ва зоҳиран он ҷо заҳролуд шуда мехостанд ба бемористон интиқол ёбанд. ҳамлагари ношиносе аз пушти сари Қувватов тирхолӣ карда фирор намуд. департаменти зидди террори полиси Истамбул ба радиои Озодӣ гуфт тафтиш шурӯъ шудааст. бар тибқи иттилои матбуоти Туркия, шаҳрванди Тоҷикистон Сулаймон Қаюмов дар боздошт аст. ҳамсар ва ду фарзанди Қувватов, ки заҳролуд шудаанд, дар ҳолати беҳушӣ дар як бемористони Истамбул ҳастанд. ҳанӯз ҳеҷ нафар ё гурӯҳе масъулияти ин кушторро ба дӯш нагирифтааст. вазорати умури дохилаи Тоҷикистон аз мақомоти Туркия хостааст, ки дар бораи кушта шудани Қувватов ва ҳам ҷараёни тафтишот хабар диҳанд. Умарали Қувватов, як соҳибкори сарватманд, баъди тарки Тоҷикистон карданаш 3 соли пеш гурӯҳи 24-ро ташкил дод ва бо интиқоди ҳукумат машғул буд. мақомоти тоҷик ӯро барои содир кардани ҷиноятҳои иқтисодӣ мавриди пайгард қарор доданд. дар Тоҷикистон ба муносибати 8 март рӯзи модар ҷаласае бо иштироки президент Эмомалӣ Раҳмон баргузор шуд. раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари пешниҳодаш дар бораи бунёди муҷассамаи модар аз ҳузури ҷавонон дар ҷангҳои Ироқу Сурия низ интиқод кард. ин нишаст, ки дар Кохи Борбади душанбе баргузор шуд, бо иштироки 8000 зан, мақомоти раҳбарикунанда ва ҳамчунин бонувони аҳли хонаводаи худи президент барпо шуд. Эмомалӣ Раҳмон дар ин нишаст аз бетаваҷҷуҳии баъзе аз модарон нисбат ба тақдири фарзандонашон интиқод кард ва гуфт баъзе фарзандон ба гурӯҳҳои террористиву ифротӣ ҳамроҳ шуда дар давлати ба ном исломии Ироқу Шом ба муқобили мусалмонони дигар меҷанганд ва аллакай даҳҳо нафари онҳо дар хоки бегона ба ҳалокат расиданд. президент дар ин суханронияш ҳамчунин ба таваҷҷуҳи занон ба пӯшидани либоси ғайримиллӣ ҳам муроҷиат кард. занҳо тақлидкорӣ накунанд, яъне ки анъана, урфу одат ва фарҳанги миллии худро пос нигоҳ доранд. хусусан фарҳанги либоспӯшии тоҷикиро, ки аз қадимулайём ба зани тоҷик мерос мондааст, бояд ки арҷ гузоранд ва ҳамчунин дар бораи никоҳҳои хешу таборӣ ва оқибатҳои он, дар бораи ман дастгирии занҳои соҳибкор низ суханҳо гуфта шуданд. иди 8 март рӯзи байналмилалии занон солҳои охир дар Тоҷикистон ҳамчун иди модар таҷлил мешавад. дар интихоботи парлумонии рӯзи 1 март аз ҳизби ислоҳоти иқтисодӣ 3 нафар баранда шуда, 2 нафари онҳо аз рӯи рӯйхати ҳизбӣ ва 1 нафарашон аз ҳавзаи якмандатии вориди парлумон шуданд. Олимҷон Бобоев, раиси ин ҳизби сиёсӣ, ки собиқаи чандон тӯлонии корро надорад, ба шаффоф ва озод баргузор шудани райдиҳӣ эътимод дорад. ёдовар мешавем, ки дар интихоботи ахир ҳизби ҳокими халқии демократӣ пирӯз шуда, 2 нерӯи мунаққиди ҳукумат, коммунисто ва наҳзати исломӣ ба парлумон ворид нашуданд. дар Тоҷикистон мавсими кишту кори баҳорӣ ҷараён дорад. дар ноҳияи Ҳисор хабарнигорони Озодӣ бо як деҳқони 76-сола Рофеъ Раҳмонов ҳамсӯҳбат шуданд, ки мегӯяд сол то сол кори деҳқон сангинтар мешавад. даромади асосии оилаи ин деҳқон аз ҳисоби писарони муҳоҷираш буд, ки соли гузашта депортатсия шуданд. ҳоло ӯ ҳамроҳ бо 6 фарзандаш маҷбур аст заминҳоро бо роҳи бобоӣ бо белу каланд шудгор кунад. این اگر ما خود با تراکتور بیام کش بکشیم اونو بجاشه بیده کارم مگر این ساعتم کش کشیرتون ساعتم برنامه‌تون 3 ساعت. ҳосилнокии заҳмати кишоварзон, ки бо роҳҳои бобоӣ бе истифода аз техника ва нуриҳои минералӣ кор мекунанд, поин аст. зимнан дар як таҳқиқоти байналмилалӣ гуфта мешавад, ки ҳосили заҳматҳои як деҳқони тоҷик барои таъмини 4 нафар, вале як деҳқони исроилӣ 97 нафар кофӣ будааст. имрӯз дар дӯконҳои саррофии Тоҷикистон қурби $1 боз боло рафта, бо 6 сомониву 10 дирам харида ва 6 сомониву 12 дирам фурӯхта мешуд. дирӯз қимати пули миллии Амрико аз марзи 6 сомонӣ гузашта буд. иқтисоддонҳо мегӯянд дар як сол сомонӣ пули миллии Тоҷикистон 30% арзиши худро аз даст дод. сабаби якбора боло рафтани арзиши доллар дар идомаи бӯҳрони иқтисодии Русия таҳти таъсири таҳримҳои ғарб ва кам шудани ҳаҷми интиқоли пулҳои муҳоҷирон аз Русия ба Тоҷикистон гуфта мешавад.
ضمناً ارزش یورو پول اروپا از 6 سومونی و 70 درم بیشتر شده است. و برای تماشای شکل پرره‌ای این نوار و دریافت خبرهای بیشتر به سایت اینترنتی رادیوی آزادی، شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، توییتر، یوتیوب و هم زمینه رادیوی آزادی برای تلفن همراه مراجعه کنید.